Opel компанияи мошинбарории олмонӣ. Ин компания истеҳсолкунандаи мошинҳои сабукрав ва микроавтобусҳо мебошад. Компанияи Opel соли 1898 аз тарафи 5 бародари Opel таъсис ёфтааст. Номи компанияро бошад ба номи падарашон мондаанд, яъне Адам Opel, ки таъсискунандаи фабрикаи истеҳсоли мошинҳои дузандагӣ ва велосипедҳо буд. Баъди маргаш фарзандонаш ба сохтани мошинҳо шурӯъ карданд. Дар аввал Opel мошинҳояшро бо чархҳо ва моторҳои компанияи дарроки Франсия истеҳсол мекард. Баъдан компания худ моторҳои мошинҳояшро месохт. Аввалин Opel-и ҳақиқии дусилиндраи 10-12 PS соли 1902 сохта шудааст. соли 1903 Opel мошини нави худ бо номи Opel Laufroschро сохт. Компания соли 1916 бошад аввалин мошинҳои 6-силиндраи худро пешкаши мардум кард. Дар солҳои 1920 Opel-ҳои маркаи Opel Olympia ва Opel Kadett аз рӯйи дизайн дар тамоми Европа ҷойи аввалро мегирифтанд. ба монанди дигар компанияҳо, Opel ҳам мехост ки мошини варзишии худро барорад ва бо ҳамин соли 1928 Opel аввалин мошини варзишии худро бо номи RAK2 ба истеҳсолот дод, ки суръаташ 220 км/соат буд. баъди шикаст хӯрдани Германия дар ҷанги бузурги ватанӣ, таҷҳизотҳои компанияи Opel ба Россия ба заводи Москвич ва газ оварда шуд. Ба ин нигоҳ накарда компанияи Opel зуд худро аз нав барқарор кард ва соли 1960 компания маркаи нави худро бо номи Opel Capitan баровард. Аз байни солҳо гузаштанд, боз рӯ ба мошинҳои варзишӣ овард ва соли 1970 маркаи нави худро бо номи Opel Manta истеҳсол кард. ҳарчанд замона тараққӣ мекард, Opel ҳам зуд мошинҳои нави худро мебаровард. Ба монанди дар соли 1982 модели Corsa ва соли 1986 бошад модели Omega-ро истеҳсол кард. аз байни 2 сол нагузашта, Opel боз маркаи нави худ бо номи Opel Vectra истеҳсол кард. аз соли 1990 Opel шурӯъ кард ба истеҳсоли дӯстдоштатарин маркаи дар Тоҷикистон, яъне Opel Astra. Opel Astra аз рӯи ҳамон Opel-и маркаи пешина, яъне Opel Kadett сохта шуда буд. Поколенияи якуми Opel Astra бо индекси баромад, яъне Opel Astra F, ки хеҷбекҳои 3 дара ва 5 дара, сиданҳои 4 дара ва каравани 5 дараро дар бар мегирифт. сохти дарунии Opel Astra оддӣ, аммо қулай аст. приборни панелаш барои осон шудан камтар ба тарафи ронанда гардонида шудааст. соли 1994 намуди берунаи мошинро камтар иваз карданд ва барои бехатарӣ подушкаи безопасностиро дар мошин ҷой доданд. соли 1997 бори аввал дар Франкфурт поколенияи дуюми бо номи Opel Astra G ба намоиш монда шуд. солҳои 1999 ва 2001 Opel ду маркаи дигари Astra
бо номи Astra Coop ва Astra Cabrio-ро сохт. соли 2004 бошад, маркаи нави Astra бо номи Opel Astra GTC-ро ба фурӯш баровард. соли 2003 Opel ба истеҳсоли поколенияи дуюми Opel-ҳои Astra хотима бахшида, ба истеҳсоли поколенияи сеюм шурӯъ намуд. Opel боз соли 2010 бо номи Opel Astra 2010 ва соли 2011 поколенияи дуюми Opel Astra GTC-ро баровард. охирин маркаи Opel Astra соли 2018 бароварда шудааст. дар канали мо подписатсия кунед, дар видео лайк монед, комментарий кунед ва видеоро ба дигар дӯстонатон низ равон кунед.